мусобиқаи мазкур дастаи мунтахаби ҷавонони то 18 солаи Тоҷикистон аслан иштирок мекунанд. Аслан гурӯҳи футболбозони то 17 солаи кишвар иштирок доранд, зеро ин ҳамон гурӯҳи футболбозоне ҳастанд ки чанд муддат пештар аз ин тавонистанд дар мусобиқаи ҷоми осиё ҳунарнамои хуб нишон диҳанд ба қатори 8 дастаи беҳтарин дохил шаванд ва соҳиби рохат ба чемпионати ҷаҳонии 2025 дар кишвари қатар шуданд ки моҳи ноябри имсол сурат гирад. ва бештаре аз бозигарони ин ҳайат албатта аз ҳамон футболбозони то 17 солаи кишвар иборат ҳастанд. тавре мо шумо мебинем сармураббии дастаи ҷавонони кишвар Абдуҳамид Салимов аст ва дар баробари ӯ ба истиёди мураббиён ҳамчунин Руслан Тилоев ва боз як қатор мураббиёни дигари кишвар шомил ҳастанд. ҳайати дастаи мунтахаби кишварро ман баъд аз чанд лаҳза албатта барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. Аҳмад Зиё Азимӣ сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Афғонистонро ҳам чанд лаҳза пештар аз ин барои мо нишон доданд. дар гурӯҳе ки мо ҳастем дар баробари Афғонистон, Тоҷикистон ҳамчунин дастаи Қирғизистон ҳам ҳаст. дар гурӯҳи бӣ бошад дастаҳои Эрон, Ӯзбекистон ва Туркманистон қарор доранд. имрӯз соати 17 бо вақти душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор Туркманистон ва Эрон бо ҳам бозӣ карданд дар доираи рақобатҳои даври якум. баъдан моро дар даври дуюм рӯзи панҷшанбе бозиҳо дар Талко арена дар шаҳри Турсунзода интизоранд. Қирғизистон бо Афғонистон ва Ӯзбекистон бо Туркманистон бозӣ мекунанд. сипас дар даври сеюм Эрон бо Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бо Қирғизистон рақобат хоҳанд кард. ин бозиҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор сурат мегирад. баъдан 16 июн бозӣ барои ҷои панҷум ва бозӣ барои ҷои сеюм дар Талко арена барпо мешавад ва рӯзи 17 июн рақобатҳо ҷамъбаст мегардад дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор. рақобати финалӣ моро интизор аст. ҳама чиз оғози рақобатгуза ва мо садои уштаки довари марказ Расул Мамедовро интизорем. ин ак садои уштаки ӯ ҳам баланд шуд ва ин бозӣ бо ҳаками ӯ оғоз мешавад. хуб дӯстони гиромӣ, ҳаятҳои аввалияи ҳар дастаро гуфта мегузарам. шурӯъ мекунем аз дастаи Афғонистон ки имрӯз бо пиранҳои ранги сафед бозӣ мекунанд. онҳо дастаи мизбони номинали ин рақобат ҳастанд. Абдулраҳим Расулӣ дар хати дарвоза рақами 1, футболбозони хатти дифоъ умуман бозигароне ки дар мавқеи дигар бозӣ мекунанд. рақами 4 Ҷовид Муҳаммадӣ, ӯ капитани даста аст. рақами 2 Саид Ҳасибулло Содод, рақами 3 Навид Маҳбубӣ, рақами 5 Муҳаммад Наврӯзӣ, рақами 8 Шуайб Ҳусайнӣ, рақами 10 Соҳил Сарварӣ, рақами 16 Фараз Али Раҳимӣ, рақами 17 Ёсир Сафӣ, рақами 19 Суҳроб Ратиб, рақами 20 Азумиддин Ҳоҷизода ҳастанд дар майдон ва сармураббии даста Аҳмад Зиё Азимӣ. бештар аз бозигарони феълии дастаи мунтахаби наврасони дактараш ҷавонони Афғонистон қаблан он бозигароне буданд ки дар ҳайати дастаи наврасони то 16 солаву то 17 солаи ин кишвар бозӣ мекарданд. ҳайати дастаи мо барои бозии имрӯза ки бо пиранҳои ранги сурх футболбозонамон ҳунарнамоӣ доранд аз бозигарони зерин иборат аст. Абубакр Раҳмонқулов дар хати дарвоза рақами 16 бозигароне ки дар майдон ҳастанд. рақами 19 капитани даста Рустам Камолов, рақами 2 Абдусамад Меликмуродов, рақами 3 Азизбек Муротов, рақами 4 Меҳроҷиддин Розиқов, рақами 8 Рамазон Бахталиев, рақами 9 Абдулло Иброҳимзода, рақами 10 Аҳмадҷон Шоев, рақами 11 Зариф Зарифзода, рақами 13 Умед Ҷафоев, рақами 17 Назрулло Ашурализода ҳастанд. сармураббии даста Абдуҳамид Салимов. ва дар курсии бозигарони эҳтиётӣ албатта боз чеҳраҳои дигар ҳастанд ки ҳатман дар бораи онҳо низ баъдан хоҳем гуфт.
зарбаи кунҷӣ ирсоли тӯбро мебинем. инҷо ба тӯб бозигарони мо нарасиданд дар ҷаримагоҳи ҳариф. ва пайдарҳам ирсолҳои тӯб аз канори чап инҷо натиҷа намедиҳад. бозигарони мо боз як бори дигар ҳуқуқ пайдо карданд ки инҷо аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дароранд. бояд бубинем ки аз вазъияти стандартии навбатӣ бозигарони мо чӣ гуна истифода мебаранд. инак ирсоли тӯб ва фурсати бисёр хуб. ҳоло мубориза давом дорад ва шонси навбатӣ ҳам метавонад пайдо шавад дар ҳамбарҳамӣ дар ҷаримагоҳи ҳариф ва ниҳоятан зарба ҳам сӯи дарвозаи афғонистон дида шуд аз сӯи бозигари рақами 17 мо Назрулло Ашурализода, аммо ин натиҷа надод. ҳангоми ирсоли тӯб аз зарбаи кунҷӣ ба дохили ҷаримагоҳ хело шонси хубе барои футболбозони мо пайдо шуда буд, аммо он фурсат аз даст рафт. Рустам Камолов фаули худро нишон дод ва тавонист баъси яке аз бозигарони бо таҷриба ҳуҷуми қаблии ҳарифро бартараф кунад. Зарифзода ба канори муқобил тӯбро равон мекунад. Ҳимзода ирсоли тӯбро мебинем ва шонси беҳтарин инҷо пайдо мешавад, аммо бозигари мо ба тӯб нарасид ва баъдан дарвозабон ҳам фикр кард ки зарба сурат гирифтааст, ба тӯб расида натавонист, аммо тавре мебинед тӯб ҳам аз футболбози мо мегузарад ва ҳам аз дарвозабони ҳариф. зарбаи кунҷи навбатӣ ба фоидаи канори муқобил ирсоли тӯбро дидем. ин ҳолат ҳам натиҷа надод. ва ҳолати бархурди қаблии бозигаронро нишон медиҳанд. зиди Рустам Камолов. вазъиятҳои стандартӣ хело зиёданд бо иштироки футболбозони мо. муҳим ин аст ки аз чунин имкониятҳо бозигарон дурусту самаранок истифода баранд. навбати тӯб ин маротиб хело ҳам баланд ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад. дар воқеъ дӯстони гиромӣ, дар бораи сардовари бозии имрӯза болотар гуфтем ки Расул Мамедов аз Туркманистон сардовари рақобати имрӯз аст. ҳамчунин ба ӯ дар канорҳо имрӯз Муҳаммад Али Пурмутақӣ аз Эрон ва Бахтиёрхоҷа Шавкатов аз Ӯзбекистон кӯмак карда истоданд. довари чаҳорум Фирдавс Нурсафаров, ӯ низ аз Ӯзбекистон аст. илова бар ин гурӯҳи Иброҳим Исмоилов аз Ӯзбекистон бо ҳамроҳии Козим Саидвоҳид аз Эрон якҷо фаъолият бурда истоданд. фурсати хубе метавонад пайдо шавад. Абдулло Иброҳимзода бо усули бисёр хос барои худ аз канор ба марказ меояд, ӯ баъдан зарба мезанад, аммо пеши роҳи зарбаи ӯ гирифта шуд. дар рақобат муқобили Кореяи Ҷанубӣ хотиратон ҳаст чӣ гуна ҳунарнамои олӣ дошт Абдулло Иброҳимзода. эҳтиёти ба майдон баромад, ӯ куллан бозии дастаи моро дигаргун кард.
яке аз бозигароне аст ки албатта маҳорати бисёр хуб дорад. Абдулло Иброҳимзода аз канори чап инҷо гузариши бозигарони дастаи Афғонистон дида шуд, аммо пешроҳи ин ҳамларо Меҳроҷиддин Розиқов гирифт. хело олӣ бозӣ кард Меҳроҷиддин дар лаҳзаи қаблӣ. партофти тӯб босам ба канори чап. Абдулло инҷо аввалин шуда ба тӯб мерасад ва бисёр олӣ инҷо тӯбро гузаронд аз ҳариф ва фурсати зарбазанӣ пайдо нашуд. Акнун барояш имконияти хуби худро аз даст медиҳад Абдулло. бо як чусту чобукӣ ба худ хос Абдулло Иброҳимзода аз дифогари рақами 2 насояти ҳариф Саид Ҳазибулло Содот гузашт. фурсат буд ки зарба занад, аммо аз ҳамон имконият истифода накард. хуб, аз вазъияти стандарти навбати ирсоли тӯбро мебинем. инҷо шонси бисёр хуб барои Афғонистон ҳам пайдо мешавад ва ин аввалин имконият буд барои дастаи Афғонистон. ҳоло метавонед бубинед ки дар дақиқаи 10-уми бозии имрӯза чӣ гуна шонси нахустини худро пайдо карданд. Муҳаммад Наврӯзӣ муҳофизатгар зарба зад, баъд аз ирсоли ҳамдастааш бо сар тӯбро сӯи дарвозаи Абубакр Раҳмонқулов ӯ равон карда буд, аммо Абубакр тавре шумо ҳам дидед ҳамон зарбаро бартараф карда тавонист. бозигарони мо боз ҳам тӯбро ба ихтиёри худ мегиранд. инҷо қоидаи бозӣ акнун зидди Рамазон Бахталиев вайрон шуд. ҳарчанд Ёсир Сафӣ ба довар ишора мекунад ки онҷо муборизаи китф ба китф буд, аммо довар аллакай хулосаи худро баровард. Рустам Камолов бо вуҷуди он ки ба муқобилияти ҷиддии ҳариф рӯбарӯ шуд, дар ду ҳолат ҳатто дар яке аз вазъиятҳо осеб ҳам гирифт, аммо муборизаро давом дод, аз мубориза даст накашид ва Рустам анам инҷо бубинед аз ҷои худ бармехезад ва пас медиҳад ба ҳамдастаҳояш. болотар дар мавриди он гуфтем ки Туркманистон ва Эрон имрӯз байни ҳам бозӣ карда буданд ва он бозӣ 1-0 ба фоидаи Эрон ҷамъбаст шуд. дар гурӯҳи Б низ муборизаи бисёр ҷиддӣ сурат мегирад барои садрнишини гурӯҳ шудан, чун он ҷо мо болотар гуфтем ки Ӯзбекистону Эрон дар як гурӯҳ қарор доранд. вақтои охир тартиби кишварҳои Осиёи марказиро ҳамдозӣ карда истодааст андаке дигар шуд. агар қаблан ҳамаи 6 даста бо якдигар бозӣ мекарданду аз рӯи ҷамъи шумораи имтиёзҳои ба даст оварда як тим ғолиб эътироф мешуд, пас ҳоло тибқи системаи гурӯҳӣ бозӣ мекунанд. дастаҳо ба ду гурӯҳи 3 дастаӣ тақсим мешаванд. баъд ғолибони гурӯҳ дар финал бозӣ мекунанд. дастаҳои дуюм барои зинаи сеюм талош мекунанд ва дастаҳои сеюми гурӯҳ барои зинаи панҷум. рақобатҳо андаке дигаргунӣ марказӣ ворид карда шуд. бозиҳо мисли қаблӣ зиёд нестанд, аммо чунин тартиб имкон медиҳад вақте дастаҳо дар гурӯҳ мубориза мебаранд байни ҳам, пеш аз ҳама талош кунанд барои
садрнишини гурӯҳ шуданд ва баромаданд ба финал. баъдан рақобат барои ҷойи сеюм, барои ҷойи панҷум ё бозии финалӣ албатта тезутун ва пуршиддат мегузарад. чанд муддат пештар аз ин мо дидем ки чӣ гуна наврасонӣ то 17 солаи мо дар финал зидди ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон ҳунарнамои олӣ нишон доданд ва як бозии драматикию зебоеро пешниҳод карда дар замони изофӣ камбек карда зидди Ӯзбекистон 4-3 пирӯз шуданд. идомаи ҳамлаи футболбозони мо тавассути канори рост ин ҳуҷум ба роҳ монда шуд, аммо акнун бозигарони афғон қисман тавонистанд ҳуҷумро бартараф кунанд ва мавҷи дуюми ҳамлаи бозигарони мо, аммо инҷо ирсоли тӯб рост ба дасти дарвозабон Абдулраҳим Расулӣ. бештаре аз бозигароне ки ба ҳайати дастаи мунтахаби то 18 солаи кишвар барои иштирок дар ин мусобиқа даъват шуданд бозигароне ҳастанд ки узви дастаи душанбе мебошанд. ин даста дар лигаи якум ҳунарнамоӣ мекунад ва қисми дигар аз ҳайати дастаи истиқлол, аз ҳайати ҷавонони дастаи истиқлол даъват шуданд. 5 бозигари дастаи истиқлол дар ин рақобатҳо ба тими миллии наврасони дахтараш ҷавонони то 18 солаи кишвар кӯмак мекунанд. ирсоли тӯбро мебинем. фурсати бисёр хуб ва зарбаи олӣ буд. инҷо ҳисоб шод намешавад. дӯстони гиромӣ, Абдулло Иброҳимзода дар ҳамин лаҳзаҳо ба задани гол даст меёбад. дақиқаи 15-уми рақобат ва Абдулло ки дар оғози ин рақобат як имконияти дигар ҳам дошт, онро истифода набурд. инҷо бо истифодаи босамар аз имконияти худ ҳамдастҳояшро дар ҳисоб ба пеш мебарад. хеле олӣ аз фурсати худ истифода кард Абдулло Иброҳимзода ва инак ҳисобро мекушояд. бубинед, аз байни ду дифоъгари ҳариф тӯбро қабул мекунад баъд аз хатое ки Саид Ҳазибулло Содод дошт ва рост зарба зад сӯи дарвозаи ҳариф. бисёр як зарбаи қавиам буд. дар ниҳояти кор тавре мо дидем ҳисоб кушода шуд. خب برای دستگیری تیم ملی جوانان کشور با ورزشگاه مرکزی شهر ایسار البته مخلصان تشریف آوردند. هرچند شماره آنها زیاد نیست، اما ما در میان این مخلصان البته نفرانی صادق، آنهایی که پیوسته در هر بازی خود منتخب اساسی کشور باشد خود دسته‌های نورسان و جوانان اشتراک میکنند. میبینیم رستم کمالوف گزارش بسیار خوبی او توپ با عبدالله پاس داد. نه معذرت میپرسم، بلکه با رمضان بختلیف پاس داد. رمضان باشد توپ رو از دست میدهد. اون برزه فوتبال بازان باز هم دوام دارد. با قفا برگشته خیلی خوب در توپ را بایی سهم خود را گذاشت رستم کمالوف در لحظه قبلی. نظرالله اشرفعلی زاده پاس میدهد به همدستش. اینجا ما باز یک ارسال دیگر رو میبینیم با کناری چپ، ولی توپ از بازیگرانی افغان نگذشت. در این لحظه باشد اکنون قاعده بازی ویران شد. ظریف زاده نیم محافظتگر قاعده بازی رو ویران کرد.
бозигарони мо фаъолат фаъолат чӣ гуна ӯ барои ҳар як тӯб талош мекунад ва дар ниҳояти кор муваффақ ҳам мешавад. аз нигоҳи маҳорати инфиродӣ албатта ҳунару маҳорати сарқалёфтае дорад Абдулло Иброҳимзода ва хело зиёд талошам мекунад. хуб баъд аз ҳунарномаи бисёр хуби ӯ дар ҳайати тими миллии кишвар вақте баргашт, дар назар дорам албатта дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаҳои кишварро дар ҷоми Осиё, вақте баргашт як иштибоҳи дағале дошт дар бозӣ дар ҳайати дастаи Душанбе ва баъдан ӯро муҷозот ҳам кардан, аз ҳаққи иштирок дар чанд бозӣ дар Лигаи Якум маҳрум шуд. хуб ҳолат пеш аз ҳама ба як қоидавайронкунӣ рад дошт ва баъдан боз аз чизҳое ки хоси футбол нестанд. аммо бозигар фикр мекунам дар ин синни соли ҷавониаш баъзан вақт ба корҳое даст мезанад ки чандон шоиста нест. аммо бо гузашти вақт бо гирифтан ҳатман иштибоҳ ва хатои худро дарк мекунад ва аз паи ислоҳи он мешавад. ҳеҷ гоҳ дар ин синни сол ба худхоҳӣ ба гӯем худро боло гузоштану тарифу тавсифи зиёд дода нашаванд бозигарон. ин тамоиле ҳаст ки бисёриҳо нигар наврасу ҷавон вақте дар футболи аврупо аз худ дарак медиҳанду зуҳур карда истоданд, ҳолатҳои ноҷо, амалу ҳаракатҳои нодуруст дар ниҳояти кор ба карьераи минбаъдаи онҳо латма мезананд ё метавонем бигӯем халал ворид мекунанд. бозигарони наврасу ҷавони мо низ бояд ин омилҳоро ҳатман ба эътибор гиранд. боз як имконияти дигар ҳаст барои роҳандозии ҳамла, аммо инҷо тавре мебинед суратафзоии бозигари рақами 3 мо Азизбек Муротов дида шуд ва пеши роҳи ӯро капитани дастаи ҳариф Ҷовид Муҳаммадӣ гирифт. идомаи ҳуҷумро мебинем. инҷо бозигарони моро ҳариф боз ҳам бартар қадар хуб тӯбро қабул кард. баъдан мубориза бурд то ин ки боз тӯбро соҳиб шавад, аммо талошҳои ӯ натиҷа надод. мероҷиддин Рӯзбахов пас медиҳад ба ҳамдастаи худ Абдусамад Меликмуродов. имрӯз мо Абдусамад Меликмуродовро дар хатти дифои марказ дида истодаем, дар ҳоле ки ӯ қаблан дар бисёре аз бозиҳои дастаи наврасони кишвар дар канори хатти дифоъ бозӣ мекард. яъне буданд ҳолатҳое ки бозӣ мекард, аммо метавонад дар хатти дифои марказ ҳам бевосита бозӣ кунад. ӯ ана ҳаминҷо ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. зарифзода пас медиҳад ба марказ. аз инҷо акнун ҳамдастҳои дигари ӯ бояд ҳуҷумро роҳандозӣ кунанд, аммо тавре дидед Умед Ҷафоев ва Назрулло Ашурализода тӯбро аз даст доданд. аксилҳуҷуми дастаи Афғонистон, инҷо тӯб аз майдон берун мешавад.
зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Афғонистон аст. ҳоло мебинем ки аз ин вазъияти стандартии худ онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. ирсоли тӯб қаблан хотиратон бошад аз вазъияти стандартие ки аз канори муқобил буд, онҳо шонси бисёр хубе пайдо карданд ва ҳатто зарбаи ростам сӯи дарвозаи мо Муҳаммад Наврӯзӣ зада буд ва онро дарвозабон Абубакр Меликмурод Абубакр Раҳмонқулов бартараф кард. инҷо низ ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд ва баъдан зарбаи задаи бозигари дастаи Афғонистонро мо дидем. аммо ин дафъа зарба бевосита баланд рафт. мусобиқаи ҷавонони то 20 сола бори сеюм сурат гирифта истодааст, яъне дар назар дорам бо ҳамин ном. аммо қаблан миёни дастаҳои ҷавонони то 19 сола ҳам рақобатҳо дар доираи ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ сурат мегирифт. 2016, 2019, 2022 аз ҷавонони то 19 сола байни ҳам талош карданд ва солҳои охир 2023 ва 2024 бевосита мо мебинем ки ҷавонони то 20 сола байни ҳам рақобат мекунанд. пештар аз ин қоидаи бозиро бозигарони афғон вайрон карда буданд. хуб, дар ин сину сол дӯстони гиромӣ, дар мусобиқаҳое ки қаблан сурат гирифт, Эрон тавонистааст 3 дафъа пирӯз шавад, Узбекистон 2 бор. дигар дастаҳо ғалаба надоранд. аз ҷумла дастаи мо тавонистааст ки дар ин сину сол як бор ҷои дуюмро бигирад ва 2 бори дигар ҷои сеюмро. 2019 дастаи 19 солаҳои мо дуюм шуда буд, 2022 ва 2023 ҷавонони мо сеюм шуданд. хуб, дастаи ҷавонони Афғонистон бошад. ба сегонаи аввал токунун боре ҳам шомил нашуданд. 2016, 2019 ва 2023 онҳо мусобиқаро дар зинаи чаҳорум ҷамъбаст карда буданд. дастаи ин синни соли кишвар дар давоми моҳҳои охир дар мусобиқаҳои гуногун пайваста иштирок карда истодааст. аз ҷумла баъд аз ҷамъбасти иштирок дар мусобиқаи ҷоми осиё байни наврасони то 17 сола, чанд рӯз пештар аз ин дастаи мо бозии байналмилалии рафиқонаро бо ҳамсолони худ аз Русия доир кард, аммо онҷо ҷавонони мо 1-0 аз ҳамтоёни руси худ шикаст хӯрданд. дар бозии якум ҳайати дастаи наврасони то 16 солаи кишвар ҳунарнамоӣ карданд ва бози 1-1 мусови хотим ёфт. бештари аз бозигарони феълие ки дар ҳайати имрӯзаи дастаи мунтахаби 18 солаи кишвар ҳастанд, дар ҳамон рақобат аз ҳамтоёни руси худ мағлуб шуданд. ғайр аз ин, албатта ин бозигарон аксарият ки гуфтем узви дастаи душанбе ҳастанд, дар лигаи якум ҳунарнамоӣ мекунанд. шумораи дастаҳои лигаи якум ба 14 то расидааст. ҳоло қисми зиёде аз бозиҳои дастаи душанбе ба таъхир уфтоданд ки навбат ба навбат онҳо ҳатман бозиро доир мекунанд. аз сӯи дигар баъзе аз ин бозигарон ки гуфтем узви дастаи ҷавонони истиқлол ҳастанд, бо ин сабаб баъзе аз бозиҳои ҳайати ҷавонони истиқлол низ ба таъхир гузошта шуд, аммо бо баргашти онҳо ба ҳайати бошгоҳи худ боз рақобатҳояшон давом меёбад. инҷо фурсати бисёр хуб барои дастаи Афғонистон пайдо мешавад. бозигарони мо дар хатти дифоъ беаҳамияти зиёде карданд ва бибинед дар натиҷаи ин бенизомӣ чӣ ҳолате ба миён меорад. ту ба дифоъгари мо расида ба назди
ҳамлагари дастаи Афғонистон рафта истодааст. ӯ бо сар зарба мезанад. Абубакр Раҳмонқулов дарвозабони мо ҳам ки пештар баромада буд, дигар ҳеҷ шонс надошт то он зарбаро бартараф кунад. خب این لحظه چی؟ اکنون دوباره اشاره بر آن دارد که توپ از میدان بیرون شده بود. و ضربه کنجی رو بازم با اشتراک دسته افغانستان میبینیم. من اگر اهمیت داده باشد بعد از دقیقه 15 دسته افغانستان به خود آمد و لکه چند وضعیت خطرناک رو به میان آورده ایستاده است. از جمله این حالت رو هم باید به اعتبار بگیریم. تو دقیقه 15 کلان بازی البته با برتری بازیگران ما جریان داشت. بعد از گل فوتبالبازان ما کمی آرام شدند و به حریف امکانیت دادند. توپ نگیره بدون فاول فراز بدون فاول دور کتر یعنی تو آوت کنی آرام همین سه نفر پاس دور کو دور بخور پایده بازی بیرون می شود در این حالت و دوبار حالا از جیب خود کارت زرد رو بیرون کرده ایستاده است. با بازیگری رقمی 16 فراز علی رحیمی کارت زرد نشان داده شد. فراز نو نوید متوجه نه ایره کمه خیلی زیبا از این وضعیت استانداردی فوتبالبازان ما خواستن استفاده برند، اما ترکیب روی بپورگی اجرا نشد. لازم بود که نفری که از مرکز ایستاده باز به کنار چپ توپ رو روان کرده ایستاده است با صورت ضروری به همین کنار توپ رو روان کند تا اینکه هم دستش امکانیتی خوبی رو پیدا نماید. اما چنین حالت رو ما ندیدیم. اینجا پشتناکی ارسالی توپ رو در جریمه‌گاه فوتبالبازی ما انجام میدهد و طور دیده می شود اون پرتافت نتیجه نداد. رستم камолов пас ба абдусамад меликмуродов ӯ бошад ба ҳамдастаи дигараш пас медиҳад. меҳроҷиддин розиқов тӯбро бевосита ба
наздикии ҷаримагоҳ равон кард, аммо ин партофт натиҷа надод. вайрон шудани қоидаи бозӣ акнун аз сӯи футболбози мо ба назар мерасад. назрулло ашурализода дар ҳолати қаблӣ иштибоҳ карда буд. хуб, ҳуҷуми футболбозони Афғонистон инҷо қатъ мешавад, зеро тавре доварашро дорад. туп ба даст расид дар ҳамон ҳолат. анам инҷо худатон ҳам дар саҳнаи такрорӣ хело хуб ва зебо метавонед бубинед ки чӣ гуна туп ба дасти бозигари Афғонистон расид. то рафт хело наздик меоянд ба ҷаримагоҳи мо бозигарони дастаи Афғонистон. ва тавре мебинед то ҳолатҳое аст ки аз масофаи наздик онҳо имкони зарбазаниро пайдо карда истоданд. хуб, бархурди навбатӣ миёни бозигарон ва довар ба хотири ором кардани онҳо зуд ба ҷои воқеа мешитобад. расул мамедов аз туркманистон гуфтем сардовари бозии имрӯза аст. қоидаи бозиро бошад азизбек муродов бозигари мо вайрон кард. рустам камолов пас медиҳад ба канори чап. абдулло иброҳимзода на инҷо акнун худи ӯ тӯбро аз даст дод. баъдан ба фишор гузашт ва на танҳо ӯ балки ҳамдастаҳояш низ ба фаъолии бозигарони мо боис барон мешавад ки боз тӯбро мо бигирем. инҷо акнун имкон нест то абдулло тавассути канори чап ҳамларо давом диҳад.
خب دوستان گرامی، طوری می‌بینید در سال‌های اخیر مسابقه‌ای که تحت وصایت اساتید فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی صورت می‌گیرند خیلی زیاد هستند. مخصوصاً میانی دسته‌های نورسان و جوانان پیوسته مسابقه برگزار میشه. اگر قبلا 2 سال در میان رقابت‌ها صورت می‌گرفتند، پس حالا هر سال ما رقابت‌ها رو می‌بینیم. این بسیار خوب است، چون که وابسته به سن سال خود البته دسته‌ها اشتراک میکنند و هر سال تجربه بین المللی رو با اشتراک در چنین مسابقه‌ها میتوانند بگیرند برای خود فوتبال بازان. سوی دیگر از رشد فوتبال در همسایه کشورهای خود آگاه میشوند. اینجا چه ضربه خطرناک بود سوی دروازه ما. باید اعتراف کنیم که بازیگری افغان در حالت قبلی خیلی یک ضربه محکم و قوی سوی دروازه ما زد، اما تو بعد دروازه وارد نشد. اینجا قاعده بازی ویران می شود. بله، و حالا داور کارت زرد نشان میدهد. اشتباهی بسیار دغل داشت در لحظه قبلی بازیگری رقم 5 افغانستان محمد نوروزی. ما حتما صحنه تکراری این حالت رو میبینیم. خب به حالتی که برخورد بود آنجا رو برای ما پیشنهاد کردن نتوانستند، شاید در لحظه بعدی پیشنهاد کنند، اما لحظه که ضربه زده شد خودتون میتوانید ببینید توپ به تیر دروازه رسیده برگشت. وضعیت استانداردی بازیگرانی ما قبلا یک ترکیب روی زیبایی رو پیشنهاد کرده بودند، اما اون رو با پورگی اجرا کردن نتوانستند. این دفعه چی؟ حالا داور خواهش کرده ایستاده است که توپ رو با بازی ندارند و فیلم از حجره ویدیو داوران با او در تماس میشوند. همین لحظه ها در مورد اون کارت زرد که نشان داده شد. عبدالله ابراهیم زاده از دور ضربه میزند، خیلی ضربه قوی، و داور چی اشاره میکنه؟ ضربه کنجی. اینجا کمک داور دیرتر اشاره کرد به سرداوری بازی امروزه، ولی طور دیده میشود توپ واقعا بعد دیوار دفاعی رسیده بعدا از میدان بیرون شده بود. بیشتر از بازیگران هیئت فعلی افغانستان طور گفتیم گروه بازیگرانی هستند که در جام آسیا بین نورسان تا 17 ساله اشتراک کرده بودند، اما افغانستان نتیجه خوب به قید نگرفت. در هر سه بازی خود مغلوب شد از اندونزیا، کره جنوبی و یمن. نفهمی بین فوتبال بازان و برخوردی که بود اینجا باعث برام می شود که باز هم داور رفتی بازی رو منع کند و توجه اساسی البته به همین لحظه می شود. خب بازیگرانی که بین هم برخوردند و تلاش ها داشتند و تنش های لفظی هم بود که بعدا این به حالت برخورد هم نزدیک تر بود. دو فوتبال بازی رقم های 19 بودند. سهراب رتیب از افغانستان و رستم کمالوف از هیئت دسته ما. عبدالله ابراهیم زاده از یک بازیگر حریف میگذارد و بعدا پاس میدهد، اما تو باز میدان بیرون شد. خود این که دسته منتخبی تا 17 ساله های افغانستان تا مرحله نهایی جام آسیا رفته رسید، این یک دستاوردی خوب است برای این کشور. مثلا آنها در این سن و سال خیلی نتیجه خوب دارند. در سالهای اخیر از جمله 2023 و 2018 هم در جام آسیا بین این سن و سال اشتراک کرده بودند.
аллакай албатта пешрафтҳо ҳаст дар ҳамин синну сол барои дастаи Афғонистон. пешрӯи ҳамлаи ҳарифро гирифта тавонистанд бачаҳои мо. Акнун имкон ҳаст барои роҳандозии ҳамлаи нав, аммо бубинед чӣ гуна фишор меоранд. Футболбозони афғоно тӯбро ба худ бармегардонанд. вақти асосии қисми якум хотима ёфт. 1 дақиқа вақт илова шуд. Мусан Партов ба канори чап. Агар аҳамият дода бошед, бештари аз ҳуҷумҳои мо дар нимаи аввал маҳз тавассути канори чап роҳандозӣ шуд, ҷое ки Рустам Камолов дифоъгари канори фаъол аст ва ҳамчунин Абдулло Иброҳимзода ҳамлагари канории мо фаъол аст. пас ба марказ Азал тӯбро ба бозӣ даровардан бозигарони мо. ҳоло имкон ҳаст ки ин ҳуҷум давом дода шавад. албатта лозим буд ки зуду сари вақти пас диҳад Назрулло Ашурализода, аммо аз ӯдаи кор ӯ набаромад ва баъд аз талошҳои навбатӣ садои уштаки довар ҳам баланд мешаваду нимаи аввал ҷамъбаст мегардад. қисми якум ба фоидаи мо хотима ёфт. имкониятҳои голзанӣ албатта бештар аз сӯи футболбозони мо ба миён оварда шуд, аммо то ҳамин лаҳза тавре мебинем танҳо як гол аст ва онро ҳам Абдулло Иброҳимзода ба ҳадаф расонд. ҳоло каме танаффус мекунем дӯстони гиромӣ ва баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. бо мо бошед. من میدونم که خانواده من چی رو دوست می‌دارن. آنها پخته‌های سرخ رنگ رو دوست می‌دارن. انا برای همین من طعم قیمقی شدرلیت رو انتخاب می‌کنم. من میدونم که دوست می‌دارن. شدرلیت
бинандагони гиромӣ ва дӯстони арҷманд, ин варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор аст ки шурӯъ аз имрӯз мизбони рақобатҳои ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои марказӣ маъруф ба кафа байни ҷавонони то 20 сола мебошад. Дар қатори ин варзишгоҳ, варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода низ макони баргузории рақобатҳои аз 10 то 17 мусобиқаи мазкур дар ин ду шаҳри голи ягонаи дастаи моро Абдулло Иброҳим дар ҳайати ҳар даста мо тағйиротҳоро дидем. Як нафари иваз шуданд. Инҷо хело зебо ҳаракат мекунад Рустам Камолов ва баъдан гузариши ӯ ирсоли ин футболбоз тавра мебинед аз сӯи дарвозабони ҳариф бартараф карда шуд. хуб, дар оғози қисми дуюми рақобат дар ҳайати дастаи мо Азизбек Муродов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои Дриев ба майдон баромад бо рақами 7. дар ҳайати дастаи Афғонистон тип ва минуҳ Ораш Аҳмадӣ ба майдон баромад. дӯстони гиромӣ, мо гузориши худро давом медиҳем ва акнун ҳайатҳои пурраи ҳар дастаро барои қисми дуюм барои шумо як бори дигар ёдовар хоҳем шуд. биёд ин маротиба аз дастаи Тоҷикистон, аз дастаи худамон шуруъ. Раҳмонқулов дар футболбозони дар майдон буда. рақами 19 капитани даста Рустам Камолов, рақами 2 Абдусамад Меликмуродов, рақами 4 Меҳроҷиддин Розиқов ва Аҳмадҷон Шоев. гурӯҳи футболбозони хатти дифоъ. рақами 8 Абдулло Умед Ҷафоев рақами 13 бозӣ мекунанд. Назрулло Ашурализода ҳам рақами бештар дар хатти ним муҳофиз аст ва рақами 7. корти зард ба Айб Ҳусайнӣ нишон дода шуд. барои ҳамин эътирозҳое ки дошт ба қарори довар. хуб, дар ҳайати дастаи мо тавре гуфтем як тағйирот шуд. дар ҳайати Афғонистон низ ҳамчунин бо дар назар доштин тағйирот акнун ҳайати Афғонистонро ҳам ба пурраги як бори дигар гуфта мегузарем. Абдулло Раҳим Расулӣ дар хатти дарвоза аст. ҷовид Муҳаммадӣ капитани даста рақами 4, рақами 2 Саид Содот, рақами 3 Навид Маҳбубӣ, рақами 5 Муҳаммад Наврӯзӣ, рақами 8 Шуайб Ҳусайнӣ, рақами 10 Соҳил Сарварӣ, рақами 16 Фароз Али Раҳимӣ, рақами 17 Ёсир Сафӣ, рақами 20 Азимуддин Ҳоҷи Ораш Аҳмадӣ дар майдон бо пиранҳои ин тим Зиё Салимов ба ҳисоб меравад. тавре дар рафти гузориш дар қисми якум ишора кардам. дастаи мунтахаби наврасони Афғонистон миёни 16 дастае буд ки дар ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола иштирок кард ва бештаре аз бозигарони феълии дастаи Афғонистон ки дар мусобиқаи байни ҷавонони то 20 солаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ
иштирок карда истоданд, маҳз гурӯҳи бозигароне ҳастанд ки аз ҳамон ҳайат таркиб ёфтанд ва бештар аз онҳо дар бошгоҳи футболи худи Афғонистон машғулӣ мекунанд. Зариф Зарифзода гузариши ӯ пас медиҳад, вазъияти хатарнок аст ва Муҳаммад Наздиев инҷо зарба мезанад, аммо пеши роҳи ӯро мегиранд. ба тавре мо мебинем ин ҳуҷум бо ҳамин бартараф мешавад. як бори дигар биёед таркибборои футболбозони худамонро бубинем ки чӣ гуна Зариф Зарифзода пас доду баъдан Муҳаммад Наздиев зарба зад, аммо он зарба тавре дида шуд каме хато рафт. Зариф Зарифзода босам партофти тӯлонӣ аз сӯи ӯ ба канори муқобил, аммо тавре мебинед ин натиҷа намедиҳад. хуб дӯстони гиромӣ, аз он ҳайате ки дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар дар ҷоми осиё доштанд, бештарашон дар ҳайати феълии дастаи ҷавонони то 18 солаи кишвар ҳастанд ва маҳз дастаи ҳамин синни соли мо дар мусобиқа иштирок карда истодааст. Ин чизро бояд махсус ёдовар шавем дӯстони гиромӣ. баъзе аз бозигарони ҳамон ҳайат 7 нафари онҳо ба наздикӣ дар мусобиқаи сипаришудаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ миёни дастаҳои навраси то 17 сола дар кишвари Узбекистон иштирок карда омаданд ки хело ҳунарнамои олӣ ҳам доштанд. онҳо албатта ба ҳайати феълӣ ҷалб нашудаанд. инҷо гузариши бисёр хуби Зариф Зарифзода, ӯ талош кард ва тӯбро дар майдон нигоҳ дошт, аммо пеши роҳи партофти ӯро гирифтанд бозигарони ҳариф. хуб аз он ҳаяте ки дар мусобиқаи болозикр ҳунарнамоӣ карданд, мо Абдусамад Меликмуродов, Меҳроҷиддин Розиқов, Муҳаммад Наздиев, Аҳмадҷон Шоев, Абдулло Иброҳимзода, Рамазон Бахталиев, Зариф Зарифзода, Назрулло Ашурализода, Умед Ҷафоев, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, Абубакр Раҳмонқулов, ва чанде аз бозигарони дигарро метавонем бигӯем. дар байни онҳое ки дар мусобиқа иштирок накарда буданд, аз ҷумла дар ҳам ҷоми осиё ва ҳам ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ, ду чеҳраро махсус мехостам ёдовар шавам. яке дифогари дастаи Истиқлол аст, Рустам Камолов, ки вақти охир ба ҳайати асосӣ ҳам ҷалб мешавад, дар чанд аз бозиҳо ба майдон ҳам баромада буд дар ин мавсим. инҷо вазъияти хатарнок ва дарвозабони мо бисёр сейви олӣ нишон медиҳад. Абубакр Раҳмонқулов тавонист ки ин зарбаи хатарнокро бартараф кунад. таваҷҷӯҳ кунед ба рафти ҳуҷуме ки бозигарони дастаи Афғонистон доштанд. зарбаи хатарнокро Соҳил Сарварӣ зад, бозигари рақами 10. дар нимаи якум ҳам як ҳуҷуми хатарноки дигаре ки бозигарони Афғонистон доштанд дар хотиратон бошад, зарбаи аз дур иҷро кардаи онҳо ба тири дарвозаи мо расида баргашт. хело зарбаҳои қавӣ аз сӯи бозигарони дастаи Афғонистон иҷро мешаванд сӯи дарвозаи мо. дар ин замина бояд дифогарони мо хело эҳтиёткор бошанд ва пешроҳи ҳуҷумҳои ҳарифро гирифтан албатта лозим аст. дар ин баробар имкон надодан ба зарбазанӣ, маҳдуд кардани шумораи зарбаҳои ҳариф ва ҳарчи бештар садгузорӣ кардан
талаб карда мешавад, аммо тавре мебинед вақтои охир дар рафти ҳамин бозӣ чандон ҷавонони мо аз удаи кор набаромада истоданд дар ин замина. ва дар қисми аввал агар мо 15 дақиқаи ибтидоиро ба эътибор бигирем, бартарии калон насиби футболбозони мо буд. баъд аз он ба воситагӣ бозигарони Афғонистон ҳам талошҳои муайяне доштанд ва чанд ҳуҷуми хатарнокро созмон доданд. дар кул албатта бартарии футболбозони мо буд дар рафти бозӣ, ҳам аз нигоҳи фоизи тӯбдорӣ, ҳам аз нигоҳи ҳуҷумҳо, зарбаҳои хатарноки иҷро шуда, зарбаҳои рост. вале фурсатҳо барои Афғонистон ҳам буд. инҷо имконияти навбатӣ Рустам Камолов хело хуб тӯбро нигоҳ медорад, ҳуҷум бошад давом дорад. хуб аз дур зарбаро мебинем ё на? бале, зарба иҷро мешавад, аммо каме ноаниқ. Рамазон Бахталиев дарвозаро ба нишон гирифт. хуб, нафари аввалро гуфтем ки ин Рустам Камолов аст. нафари дигар ин Мусо Қаҳоров мебошад. дӯстони гиромӣ, узви дастаи барқчии шаҳри Ҳисор аст Мусо Қаҳоров ва хело хуб дар бозиҳое ки ин мавсим дастаи барқчӣ дошт ҳунарнамоӣ кард ҳамин футболбози ҷавон. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Тоҷикистон. аз майдон ҳоло киро мегиранд? Абдулло Иброҳимзода, яке аз фаъолтарин бозигарони мо дар рафти дидори имрӯза, аз майдон гирифта мешавад. Абдулло голи ягонаро ба ҳадаф расонд. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамон саҳнае ки ӯ чӣ гуна гол зад. аз миёни дифоъгарони ҳариф гузашт, тӯбро пайдо кард ва бо зарбаи қавию маҳкам дарвозаро ба нишон гирифт. ба ҷои ӯ Ҳайдаршоҳ Худойдодов рақами 20 вориди майдон шуд. хуб, Мусо Қаҳоров имрӯз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ номнавис шудааст ва шояд дар идома мо ӯро дар майдон бубинем. Зариф Зарифзода пас медиҳад ба ҳамдастааш ки навакак ба майдон баромад. Ҳайдаршоҳ Худойдодов идомаи ҳуҷумро мебинем. хело таркиббороии зебоеро Ҳайдаршоҳ мехост роҳандозӣ кунад, аммо комёб нашуд. бозам ҳуҷум бо иштироки футболбозони мо. Зариф Зарифзода пас ба Қафо, ҳуҷум давом меёбад. Ҳайдаршоҳ Худойдодов бо ин ки ба майдон баромад, бубинед чӣ гуна фавлона ба бозӣ ҳамроҳ шуда истодааст. инак ирсоли навбатии ту ба сӯи Умед Ҷафоев ва шонси бисёр хуб пайдо мешавад барои Назрулло Ашурализода. инчунин ҳаракатҳои инфиродии бисёр хубе дошт дар лаҳзаи қаблӣ Ашурализода. ҳоло биёед бубинем ҳолате ки ирсоли тӯб ба самти ӯ буд. инҷо медонед андаке расиши тӯб ба дастам дида мешавад, аммо чандон намоён ва назаррас набуд. расиши тӯб ба дасти Саид Содот. Соҳил Сарварӣ аз майдон гирифта шуд. бозигари рақами 10 ва ба ҷои ӯ рақами 14 Иззатулло Раҳимӣ ба майдон баромад. хуб, ҳамон чизе ки мо болотар гуфтем, расиши тӯб ба даст ва ҳоло довар бевосита ба вар ишора мекунаду худаш рафта аз наздик мебинад лаҳзаи қаблиро. ҳатман мо шумо низ саҳнаи такрориро дӯстони гиромӣ хоҳем дид. ҳамин лаҳза тӯб чӣ гуна ба даст расидааст, худатон дар ин саҳнаи такрорӣ метавонед
бубинед. Назрулло Ашурализода тӯбро ба қафо гирифта, баъдан мехост зарба занад, аммо ҳамзамон бо ин тӯб ба дасти Саид Содод расид. баъдан ба дасти бозигари Монис бархӯрд, аммо ин баъд аз расиш ба дасти футболбози ҳариф буд. хуб, чӣ хулоса мебарорад довар аз кишвари Туркманистон Расул Мамедов ва ӯ ишора дорад ба нуқтаи ҷои зарбаи пеналти. бале, ҷои баҳсу мунозира ҳам набуд. беҳуда доварро дар ин гуна вазъиятҳо ба назди монитори вар даъват намекунанд. ва инак қарори худро баровард довар. пеналти таъин карда шуд. ҳоло мебинем ки аз ин имконият футболбозони мо чӣ гуна истифода мебаранд. хуб, дар қисми аввали бозӣ ҳам ҳолатҳое буд ки онҷо эҳтимоли гӯем вайрон шудани қоидаи бозӣ, расиши тӯб ба даст ва дигар мавридҳо ба таври гӯем баҳсбарангез дида шуданд, аммо он фурсатҳоро довар ҷиддӣ нагирифт. ин вазъият бошад, албатта вокуниши сареъ ва сари вақтиро аз довар талаб мекард. низоми вар фаъол аст. ӯро даъват карданд, дида баромад ва хулосаи ниҳоии худро баровард Расул Мамедов. дар ҳуҷраи вар ёдовар мешавам ки Козимӣ Саид Воҳид аз Эрон ва Иброҳим Исмоилов аз Ӯзбекистон қарор доранд. хуб, пеналти таъин шуд. дар назди тӯб аст Муҳаммад Назриев ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ӯ аз ин имконият истифода мебарад. муҳаммад зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. ҳуҷум бошад давом дорад. шонси навбатӣ барои футболбозони мо. дарҳол имконияти дуюм ва аз фурсати навбатии худ низ Муҳаммад Назриев истифода карда натавонист. як бор дигар биёед бубинем. бисёр хуб ва дақиқ пайдо кард Абдулраҳим Расулӣ самти зарбаро ва баъдан боз Муҳаммад Назриев фурсати дуюмро ҳам истифода карда натавонист. ҳеҷ қисса нест, албатта бозӣ давом дорад. ҳол дар пеш бо дар назар дошт дақиқаи иловагӣ шояд ҳудуди 30 дақиқаи дигар вақт аст. Муҳаммад Назриев ки бисёр маҳорати хуби голзанӣ дорад, дар мавридҳои баъдӣ мумкин метавонад боз ҳам беҳтару хубтар аз фурсатҳояш истифода барад. Зариф Зарифзода бозигарони афғон тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд ва акнун худи онҳо ба ҳуҷум мегузаранд. ирсоли тӯб ба канори чап. пешроҳи ин ҳамла гирифта шуд аз сӯи дифоъгарони мо. Муҳаммад Назриев. муҳаммад дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2025 хело ҳунарамои олӣ нишон дода буд. махсусан дар бозии зидди Гуам хотиратон ҳаст ки як нишондиҳандаи таърихиро ба номи худ сабт кард. аммо бевосита худи ҷоми Осиёро дар кишвари Арабистони Саудӣ ба хотир орем. Муҳаммад Назриев дар сатҳи баландтарин, дар сатҳе ки албатта талаб карда мешуд. бозӣ карда натавонист.
ва мо танҳо як голи ӯро дидем дар бозӣ муқобили Кореяи Ҷанубӣ. дар дақиқаи 83 гол зад. бархурди бозигарон боис барон мешавад ки ҳар ду осеб гиранд. ва мо ҳолати бархурди бозигаронро як бори дигар дар саҳнаи такрорӣ дида истодаем ки чӣ гуна муҳаммад Наврӯзӣ аз ҳайати дастаи ҷавонони Афғонистон бо бозигари мо бармехӯрад. хуб, корти зард нишон дода шуд ба Муҳаммад Наврӯзӣ. агар хато накунам ин корти дуюми зард аст. бале, аз майдон хориҷ карда мешавад Муҳаммад Наврӯзӣ. ин футболбоз тавре мо дар қисми якум дида будем, корти зард гирифта буд. инҷо бошад боз як қоида вайронкунӣ дағал аз сӯи ӯ дида шуд муқобили Рамазон Бахталиев ва корти дуюми зард бо ҳамин ба корти сурх табдил меёбаду Муҳаммад Наврӯзӣ аз майдон хориҷ карда мешавад. аз вазъияти стандартӣ ҳоло бозигарони мо тӯбро ба бозӣ дароварданд. акнун ирсоли тӯб аз сӯи Аҳмадҷон Шӯев буд. чандон партофти хуберо надидем ва бозигарони Афғонистон ба аксулҳуҷум фирор мекунанд. пешроҳи ин ҳамла гирифта шуд. хеле хуб бозӣ карданд футболбозони мо ва дарҳол Рустам Камолов ба канори чап тӯбро равон кард. идомаи ҳуҷумро мебинем. на, каме саросема мешавад футболбози мо дар ин лаҳзаҳо. ҳатман ба футболбозон тавре медонед мураббиён тавсия медиҳанд ҳангоми ҳаракат аз канор доимо сари худро боло гиранду ба чаҳор тарафи худ зуд нигоҳ андозанд, таваҷҷӯҳ кунанд. баъзан вақт бозигарони навраси мо сари худро боло навардошта ҳаракатро давом медиҳанд ва вақте ба худ меоянд ё ин ки каме сари худро боло мебардоранд мебинанд ки аллакай марзи майдон хотӣ меёфтаасту тӯба аз майдон берун аст. дар ин гуна мавридҳо бо диққат буданд. хело ва хело зарур ва лозим аст. фурсати навбатӣ метавонист пайдо шавад, аммо андаке пас бо суръаттар иҷро шуд. хуб, тӯб ба даст расид. бале, аз ин сабаб рафти бозиро бозман мекунад довар Расул Мамедов. дар ҳайати Афғонистон бозигари навбатӣ ваз мешавад. бозигари шумораи 17 Ёсир Сафӣ майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ рақами 15 Зомин Муҳаммадӣ вориди майдон мешавад. то ҳамин лаҳза дар ҳайати Афғонистон 3 нафар иваз шуд. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Ораш Аҳмадӣ рақами 9, рақами 14 Иззатулло Раҳимӣ ва рақами 15 Зомин Муҳаммадӣ ба майдон баромаданд. хуб, дар ҳайати мо бошад аз ҳайати эҳтиётӣ
муҳаммад назриев ва ҳайдаршоҳ худойдодов то ин лаҳзаҳо ворidi майдон шуданд. бозигарони дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ монда муҳаммад раҳим раҳмонов, мусо қаҳоров, баҳодур назарзода, ҷонибек ҳодизода, мубориз мискиншоев, саидалӣ иброҳимов ва азизҷон усмонов ҳастанд. боз як ҳолати дигаре ки вайрон шудани қоидаи бозиро мо шумо дидем. аз вазъияти стандартӣ инҷо бевосита ирсоли тӯб набуд, балки пас ба бадан зарбаи аҳмадҷон шоев. аммо садгузории бозигарони афғон имкон намедиҳад ки ин зарба рост сӯи дарвоза равад. ба ҳар ҳол имрӯз мо тавре мебинем аз вазъиятҳои стандартӣ футболбозони мо ба таври ба истлоҳ таваккалкорона истифода намебаранд, балки бисёр ҳадафмандона бо таркиббороиҳое ки аз қабл медонанд, тарҳрезӣ карданд, нақшабандӣ карданд, аз онҳо истифода бурда кӯшиш карда истоданд комёб шаванд. каме баландтар буд ирсоли тӯб, вале муборизаи футболбозони мо давом дорад. ҷо акнун имконият пайдо нашуд. خب идомаи ҳамларо мебинем бо иштироки футболбозони дастаи Афғонистон ва тавре мо болотар гуфта будем зарбаҳо аз масофаи дур бо иштироки онҳо бисёр ва бисёр хатарнок аст. инҷо боз як ҳолати дигар дида мешавад ки аз дур бозигарони афғон дарвозаи моро ба нишон мегиранд. хуб ба ҳар ҳол дифогаронамон ҳангоми садгузорӣ тавонистанд ба тӯб расанд ва самти онро дигар намоянд. азимуддин ҳоҷизода ирсоли тӯбро чандон хуб анҷом надод. абдусамад меликмуродов бо суръати баланд ба пеш меравад. дифогари мо тӯбро нигоҳ дошт.
муҳаммад назриев ирсоли тӯб. инҷо мавқеият холӣ аст ва фурсати бисёр хуб дар ихтиёри бозигари мо, аммо фурсатро аз даст дод ҳайдаршоҳ худойдодов. ба ин лаҳзаҳо ҳамон тавре мо мебинем боз дар ҳайати дастаи Афғонистон бозигар иваз мешавад. аз майдон гирифта мешавад рақами 2 Саид Содот, ба ҷои ӯ рақами 12 Раҳматулло Ҷаъфарӣ мебарояд. хуб рақами 6 ҳамчунин аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Мунир Аҳмад Ҳалимӣ вориди майдон мешавад. ӯ ба ҷои ҳамдастааш рақами 16 Фараз Али Раҳимӣ бозӣ мекунад. ирсоли тӯбро дидем, аммо ин натиҷа надод. бози як қоида вайронкунии дигар аз сӯи бозигарони афғон. зуд футболбозони мо тӯбро ба бозӣ дароварданд. идомаи ҳуҷумро мебинем. зарба иҷро мешавад ва чӣ зарбаи хатарноке буд аз сӯи Зарифзода. тӯб бошад бо расиш ба бозигари Афғонистон масири ҳаракати худ, яъне траекторияи ҳаракати худро дигар кард дар ҳамон лаҳза ва бубинед ки чӣ гуна барои дарвозабон ҳам мушкилие эҷод мекунад. худи Зарифзода дар ин лаҳзаҳо тӯбро аз зарбаи кунҷӣ ба бозӣ медарояд. ва зарбаи навбати сӯи дарвозаи ҳариф, аммо ин зарба низ натиҷа надод. хуб зарбаи қаблиро тавре мо дидем Умед Ҷафоев иҷро кард. аз табибони дастаи Афғонистон довар хоҳиш мекунад ки ба майдон оянд то ба дарвозабони дастаи Афғонистон кӯмак кунанд. ба Абдулраҳим Расулӣ. имрӯз ӯ хело ҳунарнамои хуб нишон дод дар маҷмӯъ ва махсусан пеналтиро хело олӣ баргардонд. фурсати бисёр хуб инҷо барои бозигари мо ба миён меояд ва чӣ имконияте аз даст рафта истодааст ин лаҳзаҳо. як ба як баромада буд бо дарвозабони ҳариф Муҳаммад Назриев.
аммо ин фурсатро ҳам истифода накард. таваҷҷӯҳ кунед ба партофте ки ҳамдастааш анҷом дод дар ин лаҳзаҳо. Рамазон Бахталиев бо қисми пеши пой ирсоли бисёр хуберо ба Муҳаммад равон кард. Назриев бошад 1-1 баромад, аммо фурсатро аз даст дод. давоми чанд дақиқаи охир аст ки бозигарони мо як нафар зиёданд дар майдон. албатта вақте ҳариф як нафар кам мешавад, дӯстони гиромин танҳо маънои бемсабук шудани кори дастаи ҳарифро надорад, чунки ҳатман 10 нафара он ангеза ва иштиёқе ки доранд зиёдтар мешавад. аз як тараф аз ҷониби дигар онҳо кӯшиш мекунанд набудани ҳамдастаи худро ба пуррагӣ ҷуброн кунанд, яъне фидокорӣ аз ҳад зиёд аз сӯи онҳо дида мешавад. дилхоҳ даста албатта дар ин гуна мавридҳо чунин хоҳад кард. вайрон шудани қоидаи бозӣ аз ҷониби дифоъгари мо дар ин лаҳзаҳо акнун эҳсос мешавад. меҳроҷиддин розиқов хато кард. як бори дигар биёед бубинем. аз ин рӯ бо вуҷуди он ки зиёдтар тӯб дар ихтиёри бозигарони мо аст, вазъиятро кӯшиш карда истоданд футболбозони мо зери назорати худ нигоҳ доранд, аммо бевосита рахна кардани дарвозаи ҳариф дар қисми дуюм барои бозигарони мо то кунун муяссар нашудааст. хуб, ду нафар футболбоз дар ҳайати дастаи мо акнун иваз мешавад. ҳоло бозигари рақами 6 Баҳодур Назарзода, ҳамчунин рақами 15 Саидалӣ Иброҳимов ба майдон мебаранд. аз майдон рақами 17 Назрулло Ашурализода, ва ҳамчунин Рамазон Бахталиев гирифта шуданд. дар девори дифои 4 нафар аз футболбозони мо ҷо гирифтанд. зарба бошад ба эҳтимоли зиёд рост сӯи дарвоза иҷро мешавад. бале, ҳамин таврам ҳаст ва андаке баландтар. зарбаҳои аз масофаи дур мезодаи дастаи Афғонистон, тавре мо болотар ҳам гуфтем, хело ва хело хатарнок ҳастанд ва бояд ҳатман бозигарони мо ба ин ҷиҳат таваҷҷӯҳ намоянд. хуб, футболбозе ки чаланза пештар аз ин майдонро тарк кард, Рамазон Бахталиев аммо оҳиста-оҳиста қадам зада ба назди бозигарони эҳтиётии даста меояд. партофти туп тавассути канори рост босам ба Муҳаммад Назриев. инҷо идомаи ҳамларо мебинем. ҳуҷуми бозигарони мо давом дорад. Муҳаммад тупро нигоҳ медорад. ва бубинед чӣ гуна фишор зиёд аст аз сӯи бозигарони дастаи Афғонистон. муборизаи ҷиддӣ инҷо ба Аҳмадҷон Шӯев муяссар шуд ки тупро ба ихтиёри ҳамдастааш баргардонад. боз як ҳамлаи дигар. Ҳайдаршоҳ Худойдодов аз канор гузариши ӯ ва баъдан зарба, аммо пешироҳӣ ин зарба ҳам гирифта мешавад. тӯли дақиқаҳои охир бештаре аз зарбаҳое ки футболбозони мо мезананд сӯи чаҳорчӯби дарвозаи ҳариф нарафта истоданд, яъне ҳамчун зарбаҳои рост қабул нашуда истоданд дар омуршиносии ин бозӣ.
ё садгузорӣ мешавад аз сӯи бозигарони ҳариф ва ё ҳолатҳое ки бозигарони мо зарбаро бевосита хато мезананд. ирсоли тӯбро мебинем ва бубинед чӣ гуна имконият пайдо шуд. тӯб ба тири дарвоза расида аз майдон берун баромад. баъд аз зарбае ки Рустам Камолов дошт, мо мебинем ки ҳамин гуна фурсати хуб барои бозигарони мо ба миён меояд. инҷо албатта зарба набуд, балки бевосита партофти тирвори тӯб ба дохили ҷаримагоҳи мо дида шуд аз канори рост ва тӯб тавре шумо ҳам дидед ба пуррагӣ аз майдон берун баромад. мусобиқаҳо пайдарҳам ва зич буданд. аз 25 то 31 май дар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ миёни дастаҳои навраси то 17 сола сурат гирифт. баъдан дар оғози моҳи июн ду бозии байналмилалии рафиқона миёни дастаҳои то 16 солаи Тоҷикистон ва Русия барпо шуд дар ҳамин майдон 3 ва 6 июн. ва инак аз 10 июн рақобатҳо дар доираи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ миёни дастаҳои ҷавонони то 20 сола баргузор шуда истодааст. студи мураббиёни дастаи мунтахаби наврасони ҷавонони кишвар ҳайатро хеле хуб тақсим карда тавонистанд. мусобиқае ки дар шаҳри Тошканд буд, агар як қисми бозигарони ҳайати то 17 солаи кишвар ва боқӣ гурӯҳи бозигарони 15-16 сола ки дар мавсимҳои баъдӣ бояд дар мусобиқаҳои гуногуни Осиё иштирок кунанд, ҳунарнамоӣ карда бошанд, пас дар бозиҳое ки мо дар доираи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ дида истодаем, бештар гурӯҳи дигари футболбозон ҳунарнамоӣ доранд. инҷо гузариши бисёр хуб аз сӯи Муҳаммад Назриев буд, суратафзои баланди ӯ ва баъдан талошҳои навбати Муҳаммад боис барон мешаванд ки боз як шонси дигар барои бачаҳои мо ба миён ояд, аммо ин фурсат ҳам аз даст меравад. Муҳаммад тавонист ки бо сурати баланди худ аввалин шуда ба тӯб расад, аз дифоъгарони ҳариф гузашт, аммо баъдан сарвони дастаи ҳариф Ҷовид Муҳаммадӣ пешироҳи партофти ӯро гирифт. хуб, Абдусамад Меликмуродов ишора дорад ки ба куҷо бояд ирсоли тӯб анҷом дода шавад. ҳуҷум давом дорад, паси бисёр хуб, афсайд нест ва фурсати навбатӣ ҳам аз даст меравад. хело ҳам дигарфаҳмии хубе доштанд дар канори рост Саидалӣ Иброҳимов ва ҳамчунин Ҳайдаршоҳ Худойдодов. ва дар як ҳолати оддитарин дар ин вазъият тавре мебинем Рустам Камолов тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. шояд хело хаста шудааст, зеро чанд лаҳза пештар аз ин мо дидем ки осеб гирифта буд андаке ва ба ӯ кӯмаки тиббӣ расониданд. аз канори рост гузариши навбати Ҳайдаршоҳ Худойдодовро мебинем. боз ба қафо пас медиҳад Саидалӣ Иброҳимов. ирсоли тӯб, вазъияти хатарнок аст ва шонси зарбазанӣ ҳам пайдо шуд, аммо зарбаи Баҳодур Назарзода чандон қавӣ набуд. Баҳодур дар рафти ҷоми Осиё байни наврасони то 17 сола яке аз бозигарони асосӣ барои дастаи мо
дониста мешуд. албатта таҷрибаи хуб дорад, маҳораташ ҳам хуб аст. ҳатман боз дар идомаи мусобиқаи ҷоми ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ ба даста кӯмак карда метавонад. имрӯз ҳасайти эҳтиётӣ ба майдон баромад, вале дафъои баъдӣ шояд боз ӯро дар ҳайати аввалия мо бештар мебинем. хуб, вақти асосӣ хотима ёфт. 5 дақиқа вақт илова шуд. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Афғонистон. дар ин лаҳза акнун боз як зарбаи дигар аз масофаи дур. ба вақти мо ин зарба хело ва хело баланду аниқ буд. ораш аҳмадӣ зарба зад. خیلی خوب پیش روی حمله نوبتی حریف رو بازیگران ما گرفتن. در نوبتی خود اکنون امکانی به هجوم گذاشتن پیدا می شود و قاعده بازی ویران شده ایستاده است. بله، کارت زرد باید بگیرد نوید محبوبی. میتوانید ببینید اینجا حالتی را که چگونه محبوبی بعد از خطا کردن مجبور شد قاعده بازی رو ویران کنند. امید جفاєв پسی او از دور دروازه رو به نشان میگیرد. حیدرشاه خدایدادوف اما ضربه زده او هم طور دیده شد خطا بود. و در این لحظه ببینید چگونه امکانیت برای افغانستان پیدا می شود. باری دیگر آنها ستون دروازه ما را به نشان میگیرند. اگر در نیمه اول ضربه زده شده گویم پتیل دروازه رسیده برگشته باشد، در حالت قبلی اگر خطا نکنم تو به ستون دروازه رسیده برگشت. ظریف زاده میافتد و داور چی اشاره میکند؟ باز هم پینالتی در این بازی بار دوم فوتبالبازان ما حقوق پیدا میکنند که سوی دروازه حریف پینالتی اجرا کنند. یک بار دیگر میتوانید ببینید لحظه که چگونه قاعده بازی رو ویران کرد رحمت الله جعفری، بازیگری که در قسم دوم به میدان آمد. خب به واسطه پینالتی رو ظریف زاده میخواهد اجرا کند. جوی بحث و مناظره هم نیست. از حجره ویدیو داوران هم هیچ اشاره به سرداور ندارند. بازیگران افغان هم خطای خود رو خیلی خوب درک کرده ایستادند. البته در لحظه قبلی هم وقت پینالتی تعیین شد اونجا خطای سعید سادات بازیگری دسته افغانستان رو ما دیده بودیم که چگونه تو به دست او رسید. رسول محمدов به هر حال با گروه ویدیو داوران هم صحبت می شود. در این گونه موردها وقت داور قرار خود رو برآورده است حتما تصدیق آن از سوی ور لازم است. اگر شبهه باشد گروه ویدیو داوران حتما داور رو به نزد مانیتور میخوانند تا اینکه او ببیند و خلاصه نهایی خود را گیرد. وابسته به این حالت باشد ما طوری میبینیم
анамин ҳаракате ки бо пои чап дошт ва зарба зад боиси таъини пеналти шуд. خب دوستان گرامی، داور قرار خود را میبرارد. ضربه رو میبینیم و بسیار همالی این مراتب به یگان شانس برای دروازه‌بان حریف در دقیقه ششم اضافه گردیده بازیگران ما حساب را 0-2 میکنند. ظریف زاده در این لحظه ها با زدن گل دست یافت و این گلی دومی دسته جوانان ما در رقابت امروزه بود. گلی یکم را یادآور میشم که عبدالله ابراهیم زاده در دقیقه 14 به هدف رسید. دسته افغانستان هم هنرنماییش بد نبود در بازی امروز، مخصوصا در دقیقه ایلوگی آنها یک شانس خوب داشتن برای برابر کردن حساب، اما ضربه زدهشون به ستون دروازه ما رسیده برگشت. ولی در مجموع بگیریم بچه‌های ما برتری زیادتر داشتن از حسابی با وجود آوردن امکانیت‌ها و فرصت‌های گلزنی و نهایتاً ما کامیاب شدیم که گل دوم خود رو هم به هدف رسونیم. دوستان گرامی، یادآور میشم که بازی آینده خود را دسته ما مقابل قرقیزستان روزی 14 ایون در همین میدان ساعت 21 دایر میکنند. همه شما را با استفاده از فرصت با تماشای همان بازی دعوت میکنیم. دسته افغانستان باشد بازی بعدی خود را ضد قرقیزستان روزی 12 ایون در ورزشگاه تالکو آرنا شهر ترسونزاده برپا خواهد کرد. بسیار سپاس میگویم که طول این مدت همراه ما بودید. یک جا با شما این رقابتی بسیار جالب و دیدنی رو من پرویز محمد امین تماشا کردم. تا دورهای دیگر صحتمند و کامیاب باشید و امید پیروزی و موفقیت نورسان و جوانان کشور در عرصه‌های بزرگ فوتبالی با گزارش نوبتی نقطه میگذارم. خیر بینندگان گرامی. Damat kalone.